дар ҷойҳое ки мумкин нест дигар барои муҳоҷирон кор кардан ҳозир баъзан вақтҳои аз рейсҳо гардондан ака салом ман 14 ноябр гости гузаштам. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Ба маълумоти шумо ахбороти нав мерасонем. ҳатман дар видео лайк монед, бо диққат то охирша тамошо кунед. Агар ягон нафаре ки бихоҳад фаҳмидан ки патенташ дар база дани Федератсияи Русия ҳаста ё ин ки не, рақами WhatsApp меброя бинависонед, проверкаи патент мекунанд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо боз якчанд маҳдудиятҳои дигар. манъи кор барои муҳоҷирон дар чанд самти дигар дар Воронеж. Дар вилояти Воронежи Федератсияи Русия дар соли 2025 боз дар чанд соҳаи дигар кор барои муҳоҷирон манъ карда шуд. чихеле ки медонед шурӯъ карда аз соли 2024 аллакай дар чандин шаҳрҳои Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ маҳдудиятҳо барои кору фаъолият кардан ворид карданд. дар ин бора расонаҳои Русия хабар дода навиштанд ки қарори манъи кори муҳоҷирон дар ин соҳаро раиси Воронеж 28 декабр ба имзо расонида буд. муҳоҷирон ҳақ доранд дар ин вилоят танҳо боркашонӣ, кӯчарӯбӣ ва фарошӣ кунанд. гуфта мешавад муҳоҷироне ки ҳоло дар вазифаҳои барои онҳо манъшуда кор мекунанд аз кор озод карда мешаванд ё ба дастури раиси вилоят ба корҳои мувофиқ гузаронида мешаванд. қабл аз ин тобистони соли 2024 дар вилояти Воронеж барои муҳоҷирон фаъолият дар соҳаи нақлиёт ва савдоро манъ карда буданд. яъне аз инҷа пас муҳоҷирони корӣ дар Воронеж ҷойҳое ки мо номбар кардем танҳо дар ҳамҷа ҳақ ва ҳуқуқ доранд ки кору фаъолият кунанд. дар ҷойҳое ки мумкин нест дигар барои муҳоҷирон кор кардан аллакай метавонанд ана ҳамун корфармоён муҳоҷирони кориро оҳиста оҳиста аз кор озод кунанд ё ки бо дастури раиси ана ҳамин Воронеж ба дигар корҳо гузаронида мешаванд, яъне ки агар хоҳишманд бошанд. ин бод як маҳдудияти дигар дар Воронеж барои шаҳрвандони хориҷӣ. комментарияҳои шуморо мехонем ва саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо документотон тамом шудагӣ бошад ва хоҳем ки бо одамои боваринок Қазоқистон бирен, рақамошон меброя, занг занед, ҳатман айноми ма қатишон суҳбат кунед. ромиз нависонда: ассалому алайкум бародар. ман моҳи декабр аз Тоҷикистон хона омадам. ман метавонам рафта Москва. ба моҳи январ 3 моҳ ношида ман патент доштам. ҳозир баъзан вақтҳои аз рейсҳо гардондан сабабаш ҳамие ки меган мисол шумо бояд 3 моҳ пас меомаден, новобаста аз ӯе ки шумо мигратсиони картаи гости доштен ё ин ки работа доштен. ба ҳамин хотир 3 моҳ пас бирен ин плюси хитон мебоша бародар. фарҳод нависонда: ман видварения ва штраф дорам. 3 сол шуд, лекин штрафа спорида натонистам. Россия рафта метавонам, депорт кушода шуд, лекин штрафа намедонам. барои ба Федератсияи Русия рафтан ҳамин аз споридани штраф сабаб шуда метавонад ки шуморо аз рейс бигардонанд. ба ҳамин хотир шуғли аҳолӣ мерен, ҷои шиноснома ва раводид аст, ҳамунҷо муроҷиат мекунед ва оиди мушкилии шумо кӯмактон мекунанд. жураева нависонда: ассалому алайкум Сормон. шавҳарам запрет навуез шудагӣ. то 15 марта аз Россия баромада нарафт. метавонад ҳозир рафта 1 апрелда даромада документ кунад. ин муҳлате ки додагиам барои бедокументоа, яъне ки касое ки запрет навуез шудагианд ба ин касо ин муҳлат тааллуқ надорад. запретшудагиҳо аз Россия ки берун баромадан то ба охир расидани муҳлати запрет ба Россия даромада наметавонанд. наврӯз нависонда: ассалому алайкум акаи Сормон. 3 моҳа гости омадагӣ метавонад рафта омада Тоҷикистон. ҳозир то 1 ҳафтая. не, тибқи тағйиротҳои нав вақте ки ҳозир аз Россия меброен дигар сразу вориди Россия шуда наметавонед. меҳроб Шарипов нависонда: салом бародар. ман соли 2019 через суд депорт шудам. то ҳозира кушода нашуда. чӣ бояд кард? муҳлатш ки ба охир бираса кушода мешавад. агар ки муҳлатш гузашта бошад ва кушода нашуда бошад, ҳамун ҷои шиноснома ва раводиде ки дар шаҳри Душанбе ҳастад, метавонед рафта ҳамунҷа паспорт пешниҳод карда муроҷиат бикунед. як нафари дигар нависонда: ака салом. ман 14 ноябр гости гузаштам. ман метавонам Тоҷикистон бирам 3 моҳ бестам, баъд биём патент кунам. тибқи тағйиротҳои нав мо гуфтем ки дигар ба шумо 90 рӯз имконият метиҳанд дар 1 сол ба Федератсияи Русия истодан барои мигратсиони картаи гости. яъне пештар бигирем, агар 3 моҳ пас разница буд мешид. ҳозир танҳо 90 рӯз дар 1 сол мебошад. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум брат. як савол. мо пули патента супоридем то моҳи апрели 2025 пеш аз соли нав. ҳозир бошад пули патент қимат шудааст. боқӣ мондаша биспорем ё ки ҳамун супоридагӣ действид мекунад.
пешакӣ раҳмат. вақте ки патент қимат ношида шумо пул пардохт мекунед, мисли ҳамасола боша агар ҳеҷ чиза ба назар мегиранд ва ҳисоб мешавад. як нафари дигар нависонда: акай Сорбон, граница бурам Қазоқистон, патент дода мешавад. яъне граница перескат кунен, ай сари нав биёен, документҳоро 100% кунен, мешавад бародар. бале. як нафари дигар нависонда: ҳазрат видео накардестай. хай камтарак аз паси коромон банд будем. ҳар вақте ки мо вақти холигӣ меёбем, худо хоста бошад видео мекунем ва пешкаши шумо мегардонем. зиндаву сарбаланд бошен касое ки видеоҳои моро интизор ҳастед. ва ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. саволоро дар комментария бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.